Россия билет электронӣ гирифта мешавад. пешакӣ раҳмат. ба посольствои Россия муроҷиат мекунӣ. касе ки 27 сола ҳастай, вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷа. видеои имрӯзаи мо яккам тарак суҳбат дар бораи билетҳо аз Тоҷикистон ва Федератсияи Россия. чунки дар ҳамин бора бисёре аз обуначиёи мо, аз тамошобинои мо саволҳои зиёд пешниҳод мегардонанд ки оё айни ҳол нархи чипта чанд сомон шидагиай ва ба моҳҳои дигара билет ҳаст ё ки нест. умуман дар ҳамин маврид саволҳо беҳад зиёд ҳастанд. ба ҳамин хотир ман гуфтам яку як бора як барнома кунам ва ҳама ба саволҳош ҷавоб бигирад. дар ҳамин хотир шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия айни ҳол қарор доранд, барои ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан то охири ҳамин моҳи мая чиптаҳо ба фурӯш гузошта шидагӣ ҳастанд. яъне ки моҳи июн агар дар назар дошта бошед, аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон билетҳо ҳоло пешниҳод шидагӣ нестад, ба фурӯш бировардагӣ нестад. танҳо то 30 мая билетҳо ба фурӯш гузошта шидагӣ ҳастанд ва нархи билет аз 24 000 рубл то 30 000 рубл дар бар мегирад. 24 000 дар кадом ҳолатай ва 30 000 дар кадом ҳолатай. мисол мегирем, агар имрӯз рӯзи 15 ё ки 17 шумо мерен чипта харидорӣ кардан, ба рӯзои 30 мая мегирен билет, як ҳафта пас шуда мегирен. дар ҳамин ҳолате ки шумо ба охири моҳ мегирен, як ҳафта пешакӣ ё 10 рӯз пешакӣ, билет ба шумо арзонтар меғалта. дар ҳолате ки шумо мерен чипта харидорӣ кардан, паго ё рӯзи дигараш мехоҳем ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз кунем биёен, нархи чипта қиматтар меғалта, яъне ки 30 000 рубл. ҳамин ҳолатҳое ки 30 000 рубл ва 24 000 рубл мегем, вобаста аз ҳамун рӯзҳое ки шумо чанд рӯз пешакӣ мегирен, як ҳафта пеш мегирен ё ки 10 рӯз пеш мегирен, арзониш аз ҳамин вобастагӣ дорад. ва дар мавриде ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия билетҳо чанд сомона дар бар мегиранд, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамчунин агар ки пешакӣ бигирен 10 рӯз пеш ё ки 20 рӯз пеш билет харидорӣ кунен, арзонтартон меғалта. ва агар шумо бирен ба пага ё рӯзи дигаша билет харидорӣ карданӣ бошен, 9000 ё ки 8500 дар бар мегирад. ба моҳи июна ҳамчунин аз Тоҷикистон билет ба фурӯш бировардагӣ ҳастанд аллакай. агар ки шумо айҳози ба моҳи июна ба рӯзои 5 ё ки ба рӯзои 10 чипта харидорӣ кунен, мумкин ки 4000 ё 5000 ё ки 6000 сомон билет ба шумо меғалта. вале агар ки як рӯз ду рӯз дар назар дошта бошед, нархи билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон қиматон меғалта. дар умум бигирем, агар дар моҳи июнам аз ҷумҳурии Тоҷикистон билетҳо ҳастанд, лекин бо ширкати ҳавопаймоӣ Уральский авиалиния ҳастай ва Ютер Somon Air боша, ҳоло бировардагӣ нестад. ба моҳи июна нархи билетҳоро гуфтагӣ нест чанд сомонае, то моҳи мая охирша билетҳош аллакай фурӯхта шидагӣ Somon Air. ба ҳамин хотир агар ҳар касе ки чипта харидорӣ карданӣ бошен ва бихоҳен ки арзонтар бигирен, ба моҳи дигара мегирен. мисол 10 рӯз пеш ё ки 20 рӯз пеш мегирен, билет арзонтартон меғалта. бародарои азиз, ин буд як камтарак маълумот дар бораи чипта харидорӣ кардан аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. чӣ қадар маълумоте ки буд ба шумо мо фаҳмондем ва фикр мекунем дар ин бора савол пешниҳодам накунем, дигар хубтар мешавад. агар ягон ахбороти нав дар ҳамин маврид шид, мо ҳатман худмон ба шумо хотиррасон мекунем ва акнун комментарияҳои равонкардагитонам мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. Саидҷон нависа: ассалому алайкум бародари азиз, мо дар оиламон 4 нафар фарзанд ҳастем. ҳамин хонаро тақсимот карданием. чӣ хел ба номи як фарзанд мегзаронанд? ҳамира як аз назари қонун мефаҳмонӣ бародар.
аз назари қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи кодекси манзили ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 154 омадагӣ аст ки тартиботи ҳал кардани баҳсҳо оид ба манзил. мутобиқи ин модда ҷумҳурии тоҷикистон баҳсҳои манзила бо тариқи суд ё суди иқтисодӣ ҳал менамояд. яъне ки дар ҳамин бора суд чӣ решение ки бирора ҳалли кор барои манзил ҳамин мешавад ва барои ба номи як фарзанд гузаронидани манзил гузаронидани хона бояд ки ҳама фарзандҳо розӣ бошанд, яъне ки имзои худшона бимонанд дар ҳамун аризае ки ҳаст, нусхае ки ҳаст, бояд дастхати худшон бошад. дар ҳоле ки 4 фарзанд бошаву ва яке аз фарзандҳо агар розӣ набоша, қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон иҷозат намедиҳад ки хона ба номи як фарзанди дигар карда шавад. дар ин маврид ҳама фарзандҳо ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки розигии худшона баён кунанд ё ки розигии худшона баён накунанд. як чизи дигара хотиррасон карданиям, ман дирӯз дар мавзӯъ дар барномаам як комментария буд ё ки чизе буд, ман ҷавоб додам ба ҳамун ва як мисол овардам ки ҳатто дар ҷумҳурии тоҷикистонам бе шиноснома ё ки бе регистратсия маскуният кардан то 7 рӯза иҷозатай ва баъдан мумкин нест мисол аз Кӯлоб ба Душанбе меёй 7 рӯз муҳлат дорӣ ки хита бояд дар ягон ҷо ба қайд монӣ ва чандин нафарҳо оид ҳамин сухан нависондиянд ки нахо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар ватани худат ая ҷо ба ё ҷои дигар рафтана регистратсия кунӣ. бародарои азиз, қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин чиза муқаррар кардагиай ва боз нисбати шахсиятҳое ки худшона ба қайд намегиранд ҷарима таъин кардагиай. дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 469 омадагиай шахсиятҳое ки риоя намекунанд ҳамин гуфтагиҳои мора аз 1 то 2 нишондиҳанда нисбати ӯ шахсият ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. яъне як нишондиҳанда 60 сомона дар бар мегирад. Таҷиков нависад: салом алейкум бародар, билети Россия ба Тоҷикистон чанд ҳазор рубл бошад? ҷавобшан нависен илтимос. бародарои азиз, дар аввали мавзӯъ оиди ҳамин ман фаҳмондам, оли бо ҳастанд нафарҳое ки мақсад видеоро мумкин аввалша тамошо намекунанд ё охирша тамошо намекунанд. ба ҳамин хотир гуфтаниям ки аввали видеода оиди билетҳо аз Россия ва аз Тоҷикистон ба Россия чӣ маълумоте ки буд мо ба шумо расонидем. аз ин зиёд фикр мекунем ягон маълумот нестае ки ман ҳозир бо қайд кунам ҳаминҷода. Алихонов нависад: комментарияи камбағалоро намехонӣ бародар, агар нахонӣ дигар наменависам. ман подписчики шумоем, кам-кам аҳамият ин комментарияро. саломат бошед бародари азиз. фикр мекунам ҷудо кардани якдигар хуб нест, камбағал бо ё дигар. мо ҳамамон аввалан ки инсонем ва бо мо инсонҳо бояд ки хоксор бошем. ва оиди ки комментарияро ман нахондам бародар, мумкине ки комментарияро ман ҷавоб додам, дар охири видео ҷавоб додам ё ки дар байни видео ҷавоб додам, ту гӯш накардаи то охира, ё боз як сабаби дигар шаид ки мумкин саволи такрорӣ равон кардаи ба ҳамин хотир нахондам. лек ба ҳар ҳол узр мепурсам. Садриддин нависад: салом Сорбон, Somon Air як ҳафтада як маротиба паридеста ё ки не? парвозҳои муқарраршуда барқароршуда Ютер ва Somon Air дар як моҳ ҳардуш 8 та парвоз анҷом медиҳанд, вале агар дигар парвозҳоро ба назар бигирем, аз Хуҷанд, аз Кӯлоб бо Уральские авиалиния ва дигар ширкатҳо ҳамарӯза то 10 та парвоза ба анҷом мерасад, яъне ки аз ҳама ҷо ба назар бигирем агар, лекин парвозҳои доимӣ бошад, бале якта Ютер ва якта Somon Air айни ҳол. Бемурод нависад: ассалом акай Сорбон, саволи мада ҷавоб медоден. Айросия билет электронӣ гирифта мешавад? Пешакӣ раҳмат. танҳо бо ширкати Somon Air намешавад ва ба дигар ширкатош мешавад. яъне Айросия шумо дар назар дошта бошед ки шахсе ки дар Тоҷикистон қарор дорад чипташа бо тариқи электронӣ аз Россия бигирен, бо ширкати Somon Air намешавад ва ба дигар ширкатош мешавад. Абду нависад: ассалом алейкум бародар, ту худат налог месупорӣ ё ки не? ҳама блогерҳо ҳозир налог супоридастанд, ғамшон додастанд, чӣ хелияку камтар мефаҳмонди чӣ гапаи оидами? бале бародари азиз, мо налог месупорем, яъне ки дорем патент ва намедонам ҳар кас мақсад рафта муроҷиат кардагӣ ҳаст ё ки не, лекин ба медонистагӣ ман аллакай чандин нафарҳо худшона дар қайди андоз гирифтагӣ ҳастанд ва аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистонам агар бигирем, дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва боз дар кодекси андоз низ омадагиай, мутобиқи моддаи 599 кодекси андоз омадагиай ки саркашӣ кардан аз андоз нисбати шаҳрванд ҷаримаи маъмурӣ
تعیین کرده می شود. یعنی که هر کسی که از انداز سپاریدن یا که با قید گرفتن سرکشی میکنه نسبت شهروندی واقعی شهروندی عادی از 8 تا 10 نشان دهنده جریمه تعیین کرده می شود. یعنی که 600 تومان جریمه میکنه شخصی را که از سپاریدن انداز سرکشی میکنه. با همین خاطر ما فکر میکنم سپاریدن انداز خوبه چم ای او یکی اگر در جمهوری تاجیکستان با قید نگیرن امی یوتیوب خودش ای امریکا جدا میکنه انداز میگیره 24% میگیره و اگر که در جمهوری تاجیکستان خطانه با قید مونن هر کسی که فعالیت داره در همین یوتیوب 6% انداز میسپره. بهرام امامعلیев نویسه سلام акамара оилам диплом дорад чӣ хел переселени кати Россия биёрум ака як роҳи осонша фаҳмон илтимос ҳазор раҳмат. бародари азиз барои переселения кардан ба посольствои Россия муроҷиат мекунӣ паспорта пешниҳод мекунӣ рақамҳои телефонта ва аризаша менависӣ баъдан интизор мешавӣ ки кайтра занг мезананд ҳамин қадар ҳуҷҷат дар кора ягон ҷои мушкилӣ надорад ва кае ки навбат расид занг мезананд даъват мекунанд боз гуфтугӯ мекунанд корои фаҳмонадиҳӣ мекунанд ки баъд дар ояндаш чӣ кор кардан дар коргоҳ. шукронаи аллоҳ нависта и комментарияш камтарак дарозай вале мақсади гапш ҳамие ки давернес аз Россия чӣ хел равон кунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон давернес равон кардан ягон ҷои мушкилӣ надорад бо тариқи почта равон мекунен ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас мекунад ҳамун шахсияте ки шумо ба номаш рӯй мекунед давернеста. Холмуродов Суҳроб нависай Сорбон ба худо ҳамин хаме нависам ҷавоб наметӣ баъд ай қаҳрма гапҳои безеб нависам мегӯм студентое ки заочно мехонанд дар Россия дар Тоҷикистон ба хизмат даъват мекунанд ё ки не ответите брат интизорум. бале бародар ҳар шахсияте ки дар хориҷи кишвар ё ки дар дохили кишвар заочни таҳсил мекунад албатта ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад ва тӯли 2 сол хизмат мекунад ӯ шахсият. Шодӣ нависай салом акаи Сорбон Россия атминид кадай рейсҳораи Тоҷикистон меша омада ё ки не атминид кадаги несай бародар айни ҳол шигри худо ки рейсҳо кушодаанд ва мардум рафта омадаистанд. UFC Таҷикистон нависай салом акаи Сорбон чанд бор шид менависам ҷавоб наметӣ ман Россия мерам ада куҷо бояд духтур гузарам маълумотномаи тиббиро гирам барои надоштани бемории илтимос ҷавоб те зарур пешакӣ раҳмат. ман 2 сол шид дар канали шумо обуна шидагим. ҳазор раҳмати калон бародар ки тӯли 2 сол бо мои ва моро дастгирӣ мекунед ҳаматонда ҳазор раҳмат ва барои дар куҷо муроҷиат кардан дар шаҳри Душанбе Диамед ҳастай бародар мерай ҳамунҷа мегӯӣ ки ман тест меспорам барои сафар кардан ба дигар давлат ва тест меспорӣ ба фикрам ки дар муддати 1 шабона рӯз тайёр мешавад тест баъдан мегирӣ мерай тамом ва тест бо забони русӣ боша бояд. Бахтовар нависай салом акаи Сорбон ака ба паспорти 3 сола дигар шаҳрҳои Россия равӣ патент мекунӣ ё ки не. бародари азиз патент намекунӣ барои дигар шаҳр рафтан вале зиёда аз 7 шабона рӯз агар ки ту дар дигар шаҳр қарор бигирӣ ва кору фаъолият карданӣ бошӣ пропискаи ҳаму доштагита иваз мекунӣ яъне дар дохили ҳамун ҷое ки ҳастӣ ҳамунҷа да прописка мекунӣ. Каримов Ҷамшед нависай салом акаи Сорбон вақте ки 27 сола даромадӣ ба хизмати ҳарбӣ мебаранд бародарои азиз 27 сола бошӣ албатта ба хизмат даъват мекунанд дар ҳоле ки 28 сола шидӣ ҳамун зодрӯзат мисол кае ки ҳаст дар ҳамун зодрӯз расидӣ ту 28 шидӣ баъд озод мешавӣ. дар ҳамин борарам савол бисёрай мегӯянд ки 27 мебаранд ё 28 мебаранд. бародарои азиз касе ки 27 сола ҳастай вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад ва 2 сол хизмат мекунад. агар 28 сола шиден баъд озод мешен ай хизмат. Шуҳрат Назаров нависай салом акаи Сорбон роҳи оҳан кушода мешавад ё не ягон ахборот ҳаст илтимос ҷавоб те пешакӣ раҳмат. мутаассифона ягон ахборот нестай барои кушодашавии роҳи оҳан. Али Давлатов нависай акаи Сорбон беҳтарин марди гапат надорум муваффақият да через ош чӣ хел бурем метонем рафта ё не Россия аз Тоҷикистон чӣ хел ош шавем. бародарои азиз ба воситаи давлати сеюм вақте ки шумо дар Тоҷикистон қарор дорен фикр мекунам нарен хубтар ай ҳамин Тоҷикистон прямой ба Россия билет бигирен. агар ки шумо аз пеш дар давлати дигар қарор дошта бошен ва ӯ давлат рейсҳош кушода боша ба Россия мумкин аст ки билет бигирен ҳамун хебрен чунки баъзе аз нафарҳое ҳастанд ки ба мо муроҷиат мекунанд мисол дар Инстаграм ё ки дар комментарияҳо менависонанд ки мо аз Тоҷикистон ба Беларусия рафтем ва дар ҳаминҷа дар мондем рафта наметонем Россия ё ки менависонанд ки мо аз Тоҷикистон ба Қирғизистон рафтем рафтани мо мушкил шидестай.
ҳаст баъзе вақтҳое ки иҷозат метиҳанд бо тариқи ягон одам мисол дар ҳамунҷа мегирад яму аэропорт мебарашон бо аз аэропорти Москва бигем қабулшон мекунад. Ин ҳолатҳо ҳаст, лекин боз ҳолатҳое ҳастае ки иҷозат наметиҳанд ҳамихе ба воситаи давлати сеюм рафтана. Муҳаммад Али нависае рекламата кам кунакай Сорбон. бародарои азиз, вақтҳои охир беҳад зиёд амигапора менависонем ва марам беҳад зиёд гуфтаистам ки мо рекламаомона мисол айбайн намебарем, чунки мақсад ин реклама як манбаи даромади мо ба ҳисоб мерава ва мо наметавонем ки дасткашӣ кунем аз реклама кардан ва ҳар касеро ки маъқул нест ҳамун реклама тамошо накунем. ё ки мисол баъзе нафарҳо менависанд канали юристиҷа ё ки канали духтуртиҷа барои стоматолог реклама мекунем ё ки бо дорувории софсавдо. Бародарои азиз, фикр мекунам аз ҳамун баъзе рекламаҳои бемаънира ҳамин хубтара ки бо камтарам боша дар яхи одам фоидаша мерасонад. Мисол меравад дандонша табобат мекунад ё ки ягон доруворӣ харидорӣ мекунад. ба ҳамин хотир ҳар хел суханҳои ноҷо нанависен, хоҳиш мекунам маъқултон набоша тамошо накунед, амура бигзаронед тамом. Нусратов нависае: салом бародаро, ягон одами меомадагӣ ҳастае боша нависае дар Тоҷикистон ба Россия як ду документ буд овардан дар кораи касе Россия рафтания. Инам бародар монда дар комментария бинависонед ки мерава яди документша бурдан лозим будай. Нусратов хе. Фарух Алиев нависае: якай Сорбон фақат воима мекунӣ, ягон гапи конкретни надорӣ. Самолётоям чартерия гуфтӣ, патент кардан намеша гуфтӣ. Тра бовар кардаем мешидаи ку гапои рост бугу. Ай рӯи китоб хонда мести ранги маълимо гав зада. барои ҳамин бародар ман рӯи китоб мехонам, ай рӯи дафтар мехонам ё ки ай компютер мехонам, миш проблемаи маҳай. Мисол вақте ки чизеро хондуман бо тафсир карда маъношам мефаҳмонам ба ҳар як шумо. баъзе нафарет ки фаҳмиши хуб надорӣ, ба ҳамин хотир гуфтанием ки ҳам мозги сартона ақлтона камтара тачитне хубтара. Диана нависае: дар Турсунзода ҳама касаҳо 14200 сомонӣ фурӯхтаистанд. ҳамин рӯз пурсидам билетҳоро. Азимҷон нависае: салом акай Сорбон, барои билет гирифтан загран дар кора ё билет гирем баъд загран гирем мешавад ё не, чунки билет то 1 июл зайни ҷавобро интизор мекунам. барои харидорӣ кардани чипта бо Федератсияи Россия, яъне аз Ҷумҳурии Тоҷикистон биромадан, аввалан загран дар кора, без загран паспорт чипта харидорӣ кардан намешавад. дар дохили Тоҷикистон бошем, мисол агар аз Душанбе Хуҷанд, дар ин ҷиҳат ягон загран дар кор нест, ба он паспорти дохилӣ гирифта мешавад. Али Қурбонов нависае: салом Сорбон, ман хона харидам, ҳуҷҷатҳоша дар номи худам гузаронам, чанд пул мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. бародари азиз, чанд хонага харидаед, замин харидаед, чӣ харидаед? Чунки вақти нотариус мераи ҳамун суммаеро ки та пардохт мекунӣ барои дар номи худат гузарондан вобаста аз квадрати ҳамун хонат мекунад. суме ки та барои оформид кардан меспорӣ. чӣ хеле ки ҳуҷҷат кардани мошин вобаста аз ҳамун объёми мошин мекунад, 1.8 ё ки 2 ё ки 2.5 чанд қа баланд боша қимат мешавад. ҳуҷҷатгузорӣ кардани хонарам ба мисли ҳамия. Саторова нависае: билетфурӯши қалобро якташа қапида бошанд, вайҳо ҳазорҳоянд. Фарҳод нависае: акай Сорбон, ами таваллуду ман синни солам 94, кай ай хизмат озод мешавам? ҳазор рамадака. 94 зодрӯзат кай ки боша у 28 сола кишидӣ озод мешавӣ. бародари азиз, тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ва то ҳадди имкон кӯшиш кардем ки ба саволҳои равонкардагии шумо ҷавоб гардонем ва агар касе ба саволаш ҷавоб нагирифта боша, барномаи оянда ба саволтон ҷавоб мегардонем. видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.